розпарен али шмекникатиам маш даст ба даст номер гирди забон буд афсус нашниди садому маҷнуни манам мебини намефаҳми гапому аро ишқита то каяма гарда маст розпарен али шмекникатиам маш даст ба даст бо ҳаму заметка бо ҳаму гапо дабораи тил як галасатро то каяре бихону то кая шабон пас бугу то каяро майхамота гардум маст то кая дод бизану бугу ма дӯстат медорум э ҳароми лаънати охи карди хору зорум дӯстдории мара охи медона ҳама чӣ бада ҷавоби ишқи мада доди сари хама чӣ ба гуфти дӯст медорум рас намедошти дӯст ма тайёр бидам маруйде бадаронум охи пӯст чӣ ба иқа сангдилиде ты мара намефаҳмӣ ма баро ҷон наметам чӣ ба охи ты берами ягона дилам дар ҷо кадагиём номи тыра чӣ ба пеша мера меги намехомад бира ты чӣ ба намефаҳмӣ ки тыра дӯст медорум фақат дар кори ма дига дихта безорум номер гирди забон буд афсус нашниди садом маҷнуни манам мебини намефаҳми гапома аро ишқи те то каяма бигардам маст розпарен али шмекникатиам маш даст ба даст номер гирди забон буд афсус нашниди садома маҷнуни манам мебини намефаҳми гапома аро ишқи те то каяма бигардам маст розпарен али шмекникатиам маш даст ба даст